تو оғози соли нави хониш рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст ва барои сазовор истиқбол гирифтани рӯзи дониш дар муассисаҳои таълимӣ корҳои рангуборкуниву барқарорсозӣ ба анҷом расид. аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 шаҳри Душанбе таъмири симхонаҳо ба итмом расида, таълимгоҳ дар пазироии хонандагон қарор дорад. моро ҳамроҳӣ намоед. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 шаҳри Душанбе дар даврони соҳибистиқлолӣ бунёд ёфтааст. аниқтараш соли 2009 сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфт. таълимгоҳ барои 1296 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. айни замон 998 хонанда дар ду баст таълиму тадрис мегиранд. муассиса аз ду бинои сеошиёна ва як бинои якошиёна ва дорои 46 симхона, ду толори варзишӣ, як толори маҷлисгоҳ ва як ошхона иборат мебошад. тибқи маълумот дар соли нави хониш 46 кӯдак ба синфи якум қабул карда шуд. дар таълимгоҳ ду симхонаи компютерӣ бо таъмини 46 компютер мавҷуд мебошад. дар муассиса 50 нафар омӯзгорон ки аз ин шумора 3 нафар номзади илм, 8 нафар дорандаи нишони алочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, 18 нафар бо маълумоти дараҷаи тахассуси олӣ фаъолият мекунанд. бояд гуфт ки омӯзгори муассисаи мазкур Мунира Давлатова дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок намуда, дар даври шаҳрӣ мақоми дуюмро сазовор гаштааст. инчунин як нафар хонандаи синфи 8 муассиса дар озмуни мазкур иштирок намуда, дар даври шаҳрӣ мақоми аввалро соҳиб гардидааст. дар китобхонаи муассиса 9000 китобҳои таълимиву бадеӣ мавҷуд аст ва таълимгирандагон бо китобҳои дарсӣ таъмин шудаанд. имсол синфҳои як тибқи барномаи дониш ба таҳсил фаро гирифта шуданд. айни ҳол 46 нафар кӯдакони синни 7 соларо мо ба синфи як қабул кардем ки дар давоми 2 ҳафта онҳоро дарсҳои омодагӣ ба мактабро аз ҷониби омӯзгорони бо таҷриба гузаронида шуд. муассисаи таълимии рақами 70 барои зимистонгузаронӣ пурра омода мебошад ва аллакай аз тарафи сохторҳои марбута шиносномаи иҷозатдиҳӣ барои гирифтани системаи гармӣ гирифта шуд. тамоми синфхонаҳо бо батареяҳои оби гарм пайваст мебошанд ва барои захираи зимистона бошад дар анбори зимистонгузаронӣ ба миқдори муайян ҳезум, ангишт ва барои тоза кардани роҳҳо аз барфҳову яхҳо аллакай асбобҳое ки дар кор мешаванд пурра омода кардагӣ ҳастанд. дар таълимгоҳ ҳамасола корҳои аз навсозию рангуборкунӣ гузаронида мешавад. чун мушоҳида гардид, мактаб пурра аз таъмини ҷорӣ бароварда шуда дар пазироии хонандагон қарор мегирад. ба иқрори роҳбари муассиса, хатмкунандагони соли таҳсили 2023-2024 60 нафарашон ҳуҷҷатҳои худро ба маркази миллии тестӣ супориданд ки аз ин шумора 51 нафари онҳо аллакай ба донишгоҳҳои олӣ қабул шуда таҳсилро аз 1 сентябр оғоз мекунанд. мавриди зикр аст ки ба муассиса кадрҳои соҳибтахассус ҷалб шудаанд ва омода ҳастанд ки дар соли нави хониш боз ҳам сатҳу сифати таълиму тадрисро баланд бардоранд.